дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ ва истифодаи самараноки захираҳои об дар кохи рӯдакии шаҳри Хуҷанд дар доираи татбиқи лоиҳаи шарикӣ оид ба обёрии водии Фарғона об барои рушд намоишгоҳи тиҷоратии Агро Корвон 2026 баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии маҳаллӣ, масъулони бахшҳои кишоварзӣ, роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ, инчунин намояндагон аз ҷумҳуриҳои Узбекистон ва Қирғизистон иштирок намуданд. намоишгоҳ бо ибтикори палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд роҳандозӣ гардида, ҳадафи он ҷорӣ намудани технологияҳои муосири обёрӣ, истифодаи самараноки захираҳои об, густариши ҳамкории минтақавӣ ва баланд бардоштани сатҳи огоҳии кишоварзон арзёбӣ гардид. мақсад аз гузарондани ин намоишгоҳ пеш аз ҳама дастгирӣ намудани кишоварзони вилоят ва дастрасии онҳо бо таҷҳизот ва технологияҳои замонавӣ мебошад. дар ин намоишгоҳ зиёда аз 20 ширкатҳои ҷумҳурӣ ки бо истеҳсоли таҷҳизотҳо барои обёрии қатравӣ фаъолият доранд иштирок доранд ва дар ин намоишгоҳ кишоварзони вилоят бо ин ширкатҳо гуфтушунӣ доир намуда барои беҳтар кардани фаъолияти кишоварзии худ ва обёрӣ ба заминаҳои кишоварзии худ гуфтушунӣ менамоянд. ин рӯзҳо дар тамоми ҷаҳон тағйирёбии иқлим ва бо сурат об шудани пиряхҳо ба назар мерасад ва имрӯз ин намоишгоҳ вобаста аст ба сарфакорона истифода бурдани об ва дар ин ҷо махсусан панелҳои офтобӣ, дигар таҷҳизотҳои замонавие ки барои сарфу саришакорона истифода бурдани обҳои полезӣ ба назар гирифта шудааст ва намоиш гузошта мешаванд ва дар доираи ин намоишгоҳ бо иштироки мутахассисон аз ҷумҳурии Узбекистон ва ҷумҳурии Қирғизистон якҷоя бо коршиносони вилоят ва охириҳо доир мегардад ки дар оянда барои боз ҳам беҳтар намудани соҳаи обёрӣ барои кишоварзони вилоят ва истифода бурдани техника ва таҷҳизотҳои замонавӣ пешрафта барои обёрии қатравӣ ба назар гирифта шудааст. дар доираи намоишгоҳ таҷҳизот ва мавод оид ба истифодаи обёрии қатрагӣ, технологияҳои муосири кишоварзӣ, тухмии зироатҳои кишоварзии серҳосил, инчунин имкониятҳои қарзҳои имтиёзнок барои кишоварзон аз ҷониби бонкҳо муаррифӣ карда шуданд. иштирокчиён бо шарту имкониятҳои дастгирии молиявӣ ҷиҳати рушди хоҷагиҳои деҳқонӣ ва хариди таҷҳизоти зарурӣ шинос гардиданд. ҳамзамон дар намоишгоҳ панелҳои офтобӣ барои истифода дар соҳаи кишоварзӣ, аз ҷумла таъмини нерӯи барқ ба системаҳои обёрӣ, насосҳо ва дигар таҷҳизоти техникӣ пешниҳод гардида, афзалиятҳои истифодаи дурусти манбаъҳои барқароршавандаи энергия ҷиҳати коҳиши хароҷот ва ҳифзи муҳити зист шарҳ дода шуданд. дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриямон 28 филиал ва зиёда аз 100 марказҳои хизматрасонии бонкӣ дорем ки мизоҷони мо бе ягон мамоният ба он марказҳои хизматрасонии бонкӣ муроҷиат намоянд, қарзҳои муфидро дастрас кунанд. ба ташкилкунандагони ҳамин чорабинии муҳим миннатдории худро баён менамоем. дар ҷараёни чорабинии иштирокчиён инчунин оид ба рушди соҳаи тухмипарварию растанипарварӣ, аз як қитъаи замин гирифтани чанд ҳосил, истифодаи самараноки обу заминҳои корам, риояи қоидаҳои агротехникӣ ва татбиқи технологияҳои пешрафта табодули афкор намуданд. таъкид гардид ки ҷорӣ намудани чунин усулҳо метавонад ба коҳиши хароҷоти истеҳсолӣ, сарфаи об ва баланд бардоштани сатҳи даромади кишоварзон мусоидат намояд. дар фарҷом масъалаҳои таҳкими ҳамкории байни соҳавӣ, табодули таҷриба байни кишварҳои минтақа ва баланд бардоштани сатҳи дониши мутахассисони соҳаи кишоварзӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта, иштирокчиён аҳамияти лоиҳаро барои рушди устувори соҳа, таъмини амнияти озуқаворӣ ва беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолии деҳот муҳим арзёбӣ намуданд.